Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мошинои майдан, камаза, газелаи баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро илтимос то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва чизе фурӯшӣ дошта бошед дар WhatsApp дар рақамҳои ман равон кунед. дар шумо чизе ки маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. аз шумо ҳамиқа хоҳиш як дона лайка дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе ки маъқул боша иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дар комментария бинависед. Худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро илтимос то охир тамошо кунед. Худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. Dayonexi соли баромадаш 1996 сол сӯзишворӣ газ, бензин ҳардуш кор мекунад бародаро. кузоваш седан, объем мотор 1.5 коробка передачи механикаи мошина пил дар кора. мошина срочно фурӯхта мешавад. ҳамаш 100%. техпаспорташ то моҳи декабр бародаро. нархша 14000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Honda соли баромадаш 2002 солаи сӯзишворӣ бензин, газ, кузов караванвория бародаро. объем мотораш 2.4 коробка передачи автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад бародаро. ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 67000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. марҳамат бародаро. ина бародаро эскаватор Volvo соли баромадаш 2004 солаи ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 619000 сомонӣ мега ки алиш намешавад мега. ҳамаш 100%. фақат сум дар коршай фурӯхтанишай бародаро. нархша 619000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. хай касоне ки харидоре нашод ҳамин эскаватор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш 100% мега. ягон камбудӣ надорад. Toyota Corolla Verso соли баромадаш 2006 солаи сӯзишворӣ бензини холия бародаро. кузов каравана, объем мотор 1.8 коробка передачи механикаи мошин вагония нав пачкаай. як сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархша 77000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. вагони мошини пачкаи бародаро. ягон камбудӣ надорад. як сола ҳуҷҷат дорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz E-Class соли баромадаш 2008 солаи сӯзишворӣ бензинай, кузов седанай, объем мотор 3.5 коробка передачи автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад бародаро. кондитсионераш кор мекунад. коробка мотораш ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 112000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре срочно фурӯхта мешавад мега. бо 112 бо савдо мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1990 солаи бародаро. КамАЗ ба фурӯш нахадва, ягон айб надорад. КамАЗ ай Россия нав овардага. илтимос мега ради интерес занг назанед. харидори аниқ боша занг занед. муомила мешавад. нархша 100000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. ина бародарон КамАЗ нав 100% ай Россия овардаги. растамошка ҳамаш каагия. нархша 100000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra F соли баромадаш 1997 сол сӯзишворӣ бензин, газ, кузов караван, объем мотор 1.6 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 43000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. фақат аз номи канали мо салом расонед. иншоалло ба шумо ҳатман скидка мекунад. марҳамат харидор бошед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ-2106 соли баромадаш 1983 солаи сӯзишворӣ бензини холияй, кузов
седанаи бародаро, объем мотор 1.6 коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. вообще корфармидагӣ нестад, фақат як лата дар болош. ина бародаро худтон бинед, фақат одих кааги. нархша 30,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. намедонам бародарои азиз ҳуҷҷат дорад надорад. хайр нашоди рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран. ваз 2112, соли баромадаш 2007 сола, сӯзишворӣ бензин газ, кузов хачибегаи бародаро, объем мотор 1.5, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 4 дорад бародаро, ҳамаш 100% мега. қарор дорад дар шаҳри исфара. нархша 25000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. соҳибаш гуфтагия ки ҳама саста, яъне ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi, соли баромадаш 1996 сола, сӯзишворӣ бензин газ, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикаи. мошин соза, ягон камбудӣ надорад мега. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 23000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина даруни мошина бародаро худтон бинед. нархша 23000 сомонӣ мега. касоне ки харидорӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Nexi бародаро, 96 сол. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Hyundai Grandeur, соли баромадаш 2005 сола, сӯзишворӣ бензин газ, кузов седан, объем мотор 3.3, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. алиш мешавад мега. ина бародаро қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе, ҳамаш 100%, нархша 80000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, бародари азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira, соли баромадаш 2002 сола, сӯзишворӣ газ, бензин, кузоваш караванаи бародаро, объем мотор 1.8, коробка передачи механикаи. мошин тоза, ягон камбудӣ надорад. гази евро 4, мултирул дорад. дигар чизошам дар рӯи экран хай ҳама чиро дорад. нархша 6000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. касоне ки харидор я нашод ҳамин мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин тозаҳа, ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат. Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш 2002 сола, сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузов седанай, объем мотораш 1.2 бародаро, бахшиш, объем мотор 2, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% пешгав, консонер, дигар чизош ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. нархша 41000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мошинча навай мега, ягон камбудӣ надорад. Hyundai Sonata, соли баромадаш 2007 сола, сӯзишворӣ гази холия бародаро, кузов седан, объем мотор 2, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пусидагӣ, рехтагӣ надорад бародаро. балонош соза, наван, электропакетай, мотор, коробка ҳамаш 100%, салонаш кожния бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 48000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, муомила мешавад бо. грузовой Газель, соли баромадаш 2002 сола, сӯзишвориш газ, бензинаи бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%, балонош нав, пусидагӣ вообще надорад. нархша 22000 сомонӣ мега ки савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. касоне ки харидори нашод ҳами грузовой Газель фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ягон камбудӣ надорад мега. ҳамаш 100% мегирӣ, одам мекашӣ. марҳамат, занг занед. Toyota Mark X, соли баромадаш 2010 сола, сӯзишворӣ бензини холия, кузов караван, объем мотор 2.4, коробка передачи автомат бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. алиш
намешавад. Мегӯяд мошин хуба, ягон камбудӣ надорад, кондитсионер садай, ҳамаш 100% қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нархша 95 000 сомонӣ мега. Бо савдо кардан мешавад. Касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, 11 моҳига ҳуҷҷат дорад. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Тонировкарам дорад бародаро. Opel Astra H соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишворӣ бензини холия, кузов хачибега, объем мотори 1.6, коробка передачи механикаи. Мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%. Техпаспортшо 06-22-2022 бародаро. Ягон камбудӣ надорад. Илтимос мега беҳуда занг назанед. Қарор дорад мошин дар шаҳри Истарафшан. нархша 60 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори аниқи, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ҳазор раҳмат бародарои азиз ки видеои моро то охир тамошо кардед ва ҳам як дона лайка ҷақидед. худо нигаҳбонтон бошад. видеои нави моро ждат кунед. иншоалло беҳтарин наворҳо мекунем.